ва ҳамчунин атаму фахриддин натавонистанд идома бидиҳанд. Ин ду футболбоз осеб гирифтанд ва атаму фахриддин ки муаллифи гол буд бозиро идома дода натавонист ва ба ҷои футболбози дигар ба майдон ворид гардид. Айни ҳол байни ҳамлаи дастаи хатлон мутаваҷҷеҳ мешавем ки бебарро ҷанбаст гардид. хуб ба ҷои ғафоров Сафармад ба майдони Юсупов Суров ворид гардид ва ба ҷои атаму фахриддин бошад Хуршед Убайдуллозода бар саи рақобат ворид гардид. дарвозабон акнун Юсупов Суров аст таҳти рақами 16 ин дарвозабон дар хати дарвоза қарор мегирад. рақами 6 Нурбойзода Нурсултон, рақами 19 Шомуродов Ҳукмиддин, рақами 11 Хуршед Убайдуллозода. байни ҳамлаи дастаи хатлон мутаваҷҷеҳ мешавем. ирсол ба дохили ҷарима гол ва туп бенатиҷа аз майдон берун мегардад. Раҳматшоҳ Раҳматзода рақами 3, рақами 8 Аббос Андалебов, рақами 12 Кабир Салимшоев, рақами 14 Қурбон Муродов, рақами 15 Меҳрубон Каримов, 10 Азизов Сунатулло ва рақами 9 бошад Худудузода Абдуфатто. дар майдон аст самурабии мунтахаби топ 15 солаи Тоҷикистон Алидин Турдиев маҳсуб мешавад. дастаи то 18 солаи хатлон чунин ҳайат дорад ба фарқ аз қисми аввали рақобат дар ҳайати ин тим ҳеҷ гуна тағйироте нест. рақами 1 Шукуров Ибодулло, 77 Сафиулло Назарзода, 22 Адам Бекадоров, рақами 29 Сунат Ашрапов, рақами 4 Шоин Боев, 33 Файёз Ғуломов, рақами 18 Муҳаммад Мирзоев, рақами 9 Сафиулло Қуреев, 21 Исмоил Ҷабборов, рақами 14 Шорух Нуров ва рақами 23 Фирдавс Алиназаров. дар майдон аст самурабби даста Камол Ортиқов маҳсуб мешавад. ситоди доварони дидори имрӯза Наврӯз Воидов ин бозиро қазоват мекунад аз ду канор Фаридун Маҳмадиев ва Муҳаммад Каримов ба кӯмак мерасонанд. имконият барои дастаи хатлон вале ин ҳолат рафт мешавад ва нозири доварон Равшан Ишматов маҳсуб мешавад. бори дигар ёдовар мешавам ки дастаи топ 15 солаи Тоҷикистон ва то 18 солаи хатлон айни ҳол дар зинаҳои аввали ҷадвал қарор доранд. дастаи мунтахаби топ 15 солаи кишвар айни ҳол 21 имтиёз дорад ва дар зинаи якум мавқеъ касб намудааст. дастаи то 18 солаи хатлон бошад айни ҳол 18 худро касб карда дар зинаи дуввум мавқеъ ихтиёр сохтааст. дастаи дигар бошанд дар зинаҳои баъдӣ қарор доранд. мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ дар зинаи севум аст, 13 хол. истиқлол 12 хол дорад дар зинаи чаҳорум аст. урзу 2026 дар зинаи панҷум буда 11 хол дорад. дастаи урзу бошад дар зинаи шашум бо ишғоли 10 хол. дар зинаи ҳафтум дастаи барқчӣ бо ишғоли 9 хол қарор дорад. дар зинаи ҳаштум бошад Шомансур бо касби 9 имтиёз ва Панҷшер бошад дар ҳисоби хеш ягум имтиёзе надорад. дар 8 бозӣ 8 мағлубият доранд. 69 гол ба дарвозаи хеш сар доданд ва ба дарвозаи рақибон танҳо 7 гол равон намуданду халос. хосатан дар даври қаблӣ дар ҳамин варзишгоҳ дастаи Панҷшер бо ҳисоби хеле калони 10-2 шикаст хӯрд аз дастаи то 18 солаи хатлон. ҳуҷуми мунтахаби то 15 солаи кишвар партофтани ҳол ба канори чап гардид. аммо тавассути канори чап ҳамла бебарор ҷанбаст гашт ва айни ҳол ба ҳуҷуми ҷавоби хеш мегузаранд футболбозони дастаи хатлон ва ин ҳолат бенатиҷа хотима меёбад. рақобат шадид
тар мегардад дар маркази майдон Аниёл ба тӯб соҳиб мегардад Аббос Сандалиев партоф ба Канор аз Канор Қурбон Муродов ба тӯб соҳиб мешавад. боз мебинем ки бозиро аз канори рост шурӯъ менамояд. дар қисми аввали рақобат шумо мутаваҷҷеҳ гардидем ки ӯ аз канори рост бозиро шурӯъ намуд, вале дар идомаи бозӣ ба канори чап гузашт ва то ба охири нимаи аввали рақобат аз канори чап бозӣ мекард. навбат ба навбат ба ҳуҷум пайваст ва чанд ҳолати хавфнокро ба миён оварда тавонист. ва дар қисми дуввуми рақобат ҳам шояд Қурбон Муродов дар идома бозам ба канори дигар биравад ва бозиро аз ҳамон канор идома бидиҳад, чунки дар нимаи аввали рақобат мо шумо чизро мутаваҷҷеҳ гардидем ва ҳангоме ки ӯ ба канори дигар рафт, ба канори чап, онҷо хавф хатарро бештар ба миён омаданд. имконият аст зарба ҷониби дарвоза ва чанд сантиметр дуртар аз паҳлӯи дарвоза тӯб аз майдон берун мегардад. ин зарбаро Хуршед Убайдуллозода равон кард. он нафаре ки дар қисми аввали рақобат дар рафти он ба майдон ворид шуда буд. Аббос Андалебов партофтиё ба Канор, тавассути Канор ҳамла идома дорад. ирсоли навбатӣ ба канори майдон ва футболбозони дастаи хуҷанд метавонистанд як хатлон мазарат метавонистанд як ҳолати хуби гузаронро ба миён оранд, вале дифогарони мунтахаби то 15 солаи кишвар тавонистанд ин ҳолатро рафъ намоянд. партоф Таниёл ба Канор гардид, аз Канор метавонист ба тӯб соҳиб шавад Қурбон Муродов, вале мушарраф нагардид то ин корро анҷом бидиҳад. Меҳрубон Каримов тавонист ҳамлаи рақибро бартараф бисозад ва Аниёл дастаи то 15 солаи Тоҷикистон бозам ба ҳуҷуми хеш мегузарад. партоф ба Канор, Нурсултон Нурбойзода тӯбро аз даст дод ва ин ба ҳуҷуми хавфноки дастаи хатлон овард. Аниёл ҳамла идома дорад. Сафиулло Қуреев аз Канор зарба зад, худ хоҳиши партоф кардан дошт. ин чизро аллакаме шумо дигар маълум карда наметавонем, вале ба ҳар ҳол набошад ин фурсат бебарор ҷамъбаҳс гардид. албатта ғайр аз он мусобиқае ки дар ҷумҳурии мардуми Чин баргузор шуда буд ва дар мӯридаш дар қисми аввали рақобат ман ба шумо маълумот дода будам ки мунтахаби то 15 солаи кишвар зери роҳбарии Алиддин Туғлиев онҷо қаҳрамон шуд. ҳамчунин мунтахаби то 15 солаи кишвар ду бозии рафиқона баргузор кард бо мунтахаби Узбекистон дар шаҳри Хуҷанд дар варзишгоҳи 20 солагии истиқлолияти ҷумҳуриявӣ ва онҷо бо ҳисоби калони 4-0 дар бозии аввал шогирдони Алиддин Турдиев ғалабаи худро ба даст оварда тавонистанд. бозии муҷаллоро нишон доданд ва дар он рақобат голҳоро Сунатулло Азизов, Абулфатоҳ Худододзода, Фахриддин Атамов ва Кабир Салимшоев ба сама расониданд. пас он бозам як бозии дигар, бозии таклории санҷиширо баргузор карданд шогирдони Алиддин Турдиев муқобили ҳамсолони хеш аз кишвари Ӯзбекистон ва онҷо мағлуб гардиданд бо ҳисоби 1-2. нахуст Хуршед Давлатзода ҳисобро аз пеналтӣ кушод. пас он Шаҳзод Акрамов ҳисобро баробар кард 1-1 ва Мурдин Позлиддинов дар дақиқаи 63 бошад аз пеналтӣ як голи дигари мунтахаби наврасон Ӯзбекистонро ба сама расонид ва ҳисоб 2-1 ба нафи мунтахаби то 16 солаи Ӯзбекистон анҷом ёфт. Аниёл тавассути Канор мехост ба ҳуҷум бигзарад футболбози дастаи хатлон Адам Бикадоров, вале ӯ ба иштибоҳ дод ва ҳамлаи хавфноки мунтахаби то 15 солаи кишвар Аниёл ба чашм мерасад. имконият аст. Худододзода Абдулфатоҳ партоф кард, вале натавонист ҳамларо идома бидиҳад. имконият аст. Қурбон Муродов партофтиё зарба ҷониби дарвоза. вазъияти хуби голзанӣ буд Аниёл барои Кабир Салимшоев, вале зарбаи задаи Кабир аз болои дарвоза аз майдон берун гардид ва бозам як фурсати хуби голзанӣ аз байн рафт. чуне ки дар қисми аввали
рақобат ҳам ишора кардем, ин бозии ҷамбастии марҳилаи аввали чемпионати Тоҷикистон байни навасони синашон то 16 сола ба ҳисоб меравад ва марҳилаи дуюм бинандагони арҷманд аз 10 июл, яъне аз 10 моҳи ҷурӣ шурӯъ хоҳад шуд. қоидаи бози дағалона вайро мегардад ва ин ёл вазъияти хуби маъмулӣ ба нафи шогирдони Камол Ортиқов аст. ва футболбози мунтахаби то 15 солаи Тоҷикистон бозам дар замин мехобад. Ёдовар мешавам ки дар қисми аввали рақобат бо сабаби осеб гирифтан ду футболбози мунтахаби то 15 солаи Тоҷикистон бозиро идома дода натавонистанд. Яке дарвозабон Суроб Юсупов ва дигаре дарвозабон Ғафуров Сафармад ва дигаре дифогар Атамов Фахриддин. ва Сафармад Ғафуров дӯстон азиз ки гуфтем бо сабаби осеб аз майдон гирифта шуд дар қисми аввали рақобат дар ҳамон мусобиқаи роҳи Абрешим тавонист ғолиб гардад. ӯ онҷо беҳтарин дарвозабон эътироф шуд. ҳеҷ голеро ба дарвозаи хеш сар надода буд дар ҳамон мусобиқа мунтахаби то 15 солаи Тоҷикистон. ҳамчунин беҳтарин ҳамлагар Абдулфатоҳ Худудзода гардид ва Муҳаммад Ворис Сайдалиев бошад беҳтарин нишонзани мусобиқа муайян шуд ки ӯ 4 голро ба сама расонида тавонист дар се дидор муқобили мунтахабҳои мунтахаби Қирғизистон ва Мянма, аммо дар бозӣ бар муқобили мунтахаби ҷумҳурии мардуми Чин гол назад, чунки онҷо ҳисоби дидор 0-0 хотима ёфта буд. вазъияти маъмулӣ ба нафи футболбозони то 18 солаи дастаи хатлон дар назди тӯб Адам Бекадоров айниёл қарор дорад. зарбаи ҷониби дарвоза хеле ҳам зарбаи хуб буд. агар дар мавриди усули ҷоӣ шарҳ бизанем аз болои деворчаи сунъӣ тӯб ба кунҷи дарвоза мерафт, вале каме баландтар аз дарвоза тӯб аз майдон берун шуд. тассуди канор Қурбон Муродов айниёл ба ҳуҷум мегузарад. суратафзои ин футболбоз ирсолиёб ба ҷониби Сунатулло Азизов, вале Сунатулло Азизов дар ҳолати офсайд ё хуб дар ҳолати нобузӣ қарор гирифт. партов ба хати ҳуҷум, имконият барои футболбозони хатлон. аввалин шуда дарвозабон Суроб Юсупов ба тӯб соҳиб мешавад. ҳуҷумҳои паёпай аз ҷониби ҳарду даста ба чашм мерасанд, вале ба фарқ аз қисмати аввалии рақобат мо шумо танҳо як ҳолати хуби голзаниро мушоҳида кардем ки футболбозони дастаи то 15 солаи кишвар ба ҳуҷум гузашта буданд. музам як ҳамлаи дигар тавассути Канур айниёл имконият буд барои Абдулфатоҳ Худудзода, вале Абдулфатоҳ натавонист дарвозабонро фиреб бидиҳад. Шукурофи Будулло дар дидори имрӯза ба қувваи хеш боварӣ дорад. зарбаи кунҷӣ ба нафи мунтахаби то 15 солаи Тоҷикистон. ин аввалин зарбаи кунҷӣ аст дар қисми дуввуми дидор. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. ин фурсат рафт мешавад. дар баргашт футболбозони 15 солаи кишвар қарор гирифтанд, вале аз партофти Нурсултон Нурбойзода ягоне аз ҳамсагонаш истифода карда натавонистанд ё худ ба партофти ӯ соҳиб нагардиданд ва партофти намудаи ӯ ҳам то андозаи суръати баландтар дошт.
هجوم دسته خطلون به نتیجه انجام یابد و امکانات برای فوتبالبازان تا 15 ساله کشور این حالت ببر جنب است میشود. هجوم دسته خطلون به کادورف دام اینیول پارتوفتیو خیلی هم زیبا امکانات است. ضربه جانب دروازه و این بتوانست سوراب یوسپوف این حالت را رفع نماید و در حال با هجوم میگذارند فوتبالبازان 15 ساله کشور. اینیول توپ قرار دارد خورشید عبیدالله‌زاده. پارتوفتیو توپ را کمی دورتر از خود گذاشت و توپ را از دست داد توسط کنار بازان یک حمله دیگری منتخب 15 ساله کشور میرکن کریموف. نه این شمراد حکمدینوف بود که توسط کنار سرعت خود را بلند کرد و او اینیول در زمین خوابیده است. بازم یک فوتبالباز دیگری منتخب تا 15 ساله تاجیکستان آسیب میبردارد. در هیئت ذخیروی منتخب توپ 15 ساله تاجیکستان تنها سه فوتبالباز قرار داشتند که الکی دو فوتبالباز در نیمه اول به میدان وارد شدند. یعنی علادین توردیف میتواند تنها یک فوتبالباز دیگر را به میدان وارد بگرداند و خلاص. اما در هیئت احتیاطی دسته خطلون 7 فوتبالباز قرار دارند. الکی دو فوتبالباز به میدان وارد میگردند. دوستان عزیز بازیگران تحت رقم‌های 15 و 8 طاهر باروتوف و طاهر تقوی‌زاده. اکنون این دو فوتبالباز به میدان وارد میگردند. صفی الله قریف از میدان گرفته شد. نفری که در خط هجوم تا اندازه زیبا بازی کرد خصوصا در قسم اولی رقابت و چند فرصت خوب گلزنی را توانست به میان آورد. ضربه او را متوجه گردیده بودیم ولی اکنون به میدان طاهر تقوی‌زاده و طاهر باروت وارد شدند. در ادامه این فوتبالبازان میتوانند یک تازگی را ضم کنند با بازی دسته خطلون. هجوم دسته توپ 15 ساله کشور. پرتوف با داخل جریمه گو بازم پرتوف از جانب قربان مرودوف روان شد ولی یگان از همسایگانش به توپ صاحب شدن نتوانستند. حمله منتخب توپ 15 ساله کشور ادامه دارد ولی در نزدیکی جریمه گو این هجوم به نتیجه خاتمه یافت. نتیجه از همه بدترین رو در دایره چمپیونات بین نوسان سنشون تو 18 ساله دسته پنچر نشون داده ایستاده است که حتی این دسته در یک بازی 14 گل را به دروازه خویش سر داده بود. در مجموع اگر به بازی این دسته نظر بندازیم با حسابای 7 بر 1 2 بر 10 0 بر 14 0 بر 8 0 بر 6 1 بر 2 0 بر 11 3 بر 11 با چنین حسابای شرمنده‌آور دسته پنچر شکست خورد از کل دستهایی که در چمپیونات تاجیکستان میان نورسان سنشون تو 18 ساله هنرنمایی دارند. هیچ نتیجه مساوی و هیچ غلبه ندارد. 8 بازی که برگزار نموده است دسته پنچر در 8 بازی 8 مرتبه مغلوب شده است. هجوم دسته خطلون اینو خیلی هم با سرعت بلند فوتبالبازان خطلون با هجوم میگذارند. پرتوف با کنار امکانیت برای فوتبالبازان دسته خطلون از کنار تلاش نموده ایستاده است. جباروف اسماعیل پرتوف تو با داخل جریمه گاه فرصت برای ضربه زنی توپ را از دست میدهد بازیگر دسته خطلون و امکانیت اکنون برای بازیگران منتخب توپ 15 ساله تاجیکستان به میان میآید. در خط دفاع به توپ صاحب میگردد صفی الله نظرزاده. پرتوف تو با داخل جریمه گاه و داور دست خویش را بلند میبردارد. اینجا آفساید بوده است.
дар маркази майдон хеле ҳам зебо инул бозӣ кард Тоир Баротов. Партов ба хатти ҳуҷум, ин ҳолат бозам рафт мегардад. ба акнун метавонад имконият барои футболбозони 15 сола кишвар ба миён ояд. Партов ба ҷониби Сунатулло Азизов буд, вале туп то ба Сунатулло нарасид. Партов ба канори рост, айнион тавассути канори рост мехост ки ба ҳуҷум гузарад. Тоир Тағоизода, он ду нафаре ки дар қисми дуввуми рақобат ба майдон ворид гардиданд, мехоҳанд ки як тозагӣ, як нерӯ ва як қувваи наверо ба ҳуҷумҳои дастаи хатлон замб бинамоянд, вале то ҳанӯз ба ин чиз мушарраф нашудаанд. غیر از سراب یوسفov و خورشید عبیدالله‌زاده که الکی در قسم اول رقابت با جای اتم فخرالدین و غفورов سفرمند اجباراً به میدان وارد گشتند. تنها یک نفر دیگر در ذخیروی دسته 15 ساله تاجیکستان قرار دارد. این مجاوید شویسیدینوف است که میتواند در ادامه به میدان وارد بگردد. او حمله‌گر است، میتواند در خط هجوم یکی از بازیکنان را عوض کند. айниол вазъияти маъмулӣ бар суди шогирдони Камол Уртиқов. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, фурсат аст барои зарбазанӣ, имконияти рахна кардани дарвоза ба миён омад, вале аввалин шуда бозам Сӯроб Юсупов тавонист ки соҳиби тӯб бишавад. дар ҳайати захиравӣ дастаи хатлон бошад ғайр аз Тоир Баротов ва Тоир Тағоизода ки ба ҷои ки дар нимаи дуввум ба майдон ворид гардиданд, ҳамчунин чунин футболбозон қарор доранд. Искандар Турсунов, Баротов Амин, хуб ҳамчунин Асад Ятимов ҳам дар ҳайати этиопии дастаи хатлон қарор дорад. Давлат Зоиров байнавла мутаваҷҷеҳ мешавем. ҳамлаи дастаи хатлон, фурсат аст. Партов ба нуқтаи зарба 11 метра онҷо гардида аз ҷониби бозигари дастаи хатлон. инам бошад Тоир Баротов буд ки тавассути канор ба ҳуҷум гузашт. ҳамчунин Асад Ятимов, хуб Давлат Зоиров ва Ҳабиб Валиев ин бозигароне ҳастанд ки дар ҳайати эҳтиётии дастаи хатлон қарор доранд ва як нафари дигар онҳо метавонад дар ҷараёни бозӣ бар сайи рақобат ворид шавад. албатта бояд эътироф кард ки қисми дуюми рақобат ба фарқ аз нимаи аввал он қадар суръати баланд надорад. метавон футболбозони наврасро фаҳмид, чунки иқлим обу ҳаво дар шаҳри Бухтар хеле гарм ва тафсон ба назар мерасад. мо дар минбари варзишгоҳ қарор дорем, ба истилоҳ арақи ҷабин рехта истодаем, вале футболбозонро ки метавон фаҳмид онҳо тақрибан дар зарфи аллакай 70 дақиқа аз оғози дидор то ба мин дақиқаҳо ҷаҳду такуппу карданд, талош намуданд ва давои зиёдиро иҷро карданд. Партов ба дохили ҷаримагоҳ, ин ҳолат бенатиҷа ход намеёбад ва ҳамлаи хавфнок ба назар мерасад дар иҷрои футболбозони дастаи то 15 солаи Тоҷикистон ва бозам инҷо дағалона қулебозӣ вайрон шудааст бар муқобили шогирдони Алиддин Турдиев. Алиддин Турдиев ҳам хеле норизост аз қарорҳои баровардаи довари дидори имрӯза ва ишора дорад ки чаро корти зар нишон намедиҳад ва бозам ба кӯмаки таъҷилии духтурон ба назарам ниёз пайдо месозад бозигари дастаи то 15 солаи Тоҷикистон. Азизов Сунатулло аст ба фикри ман ки айниол дар замин хобидааст. ма аз ӯ талош кард то ба ҳамлаи тезсуръат гузаранд футболбозони то 15 солаи кишвар. пеш аз бозиҳои рафиқона бар муқобили منتخب تو 16 ساله ازبکستان
ҳайати наврасони кишвар бо дастаи умуман бӯзӣ дошт. онҷо дар бозии аввал футболбозони навраси кишвар бо ҳисоби 2-0 тавонистанд ғалаба ба даст оранд. дар бозии дуввум бошад бозӣ бо натиҷаи 3-0 анҷом ёфт. бозӣ хеле ҷолиб ва дидани сурат гирифта буд. билохир тавонистанд бозиро мусовӣ хотима бидиҳанд шогирдони Алидин Турдиев бар муқобили яке аз дастаҳои қавии Осиё умум ки футболи ин кишвар то андозаи пешрафта ҳам аст ва тақрибан дар зинаҳои гӯем наврасон ва ҷавонон ҳамеша мунтахаби ин кишвар дар чемпионатҳои Осиё ширкат меварзад. агар ба бозиҳои даври гузашта таваҷҷӯҳ кунем дӯстони азиз, як зарба зада шуд ҷониби дарвоза ки бозум дарвозабон номро бартараф кард. дастаи наврасони Истиқлол тавонист бар ҳамсолони хеш аз Барқчӣ бо ҳисоби 4-1 ғалаба бинамояд. дастаи орзу бошад бар мактаби ҷумҳуриятии маҳорати олии варзишӣ бо ҳисоби 3-2 дастболо гардид. дастаи Панҷшер бошад бо ҳисоби Калони 10-2 шикаст хӯрд аз дастаи Хатлон ва мунтахаби то 15-солаи Тоҷикистон бар муқобили дастаи Орзу 2026 бозӣ кард ва бо ҳисоби 1-0 шогирдони Алидин Турдиев тавонистанд ки ғалабаи худро ба даст оранд. муҷовид Шовайсидинов дӯстони азиз ҳамлагар айниёл ба майдон ворид мегардад аз ҳайати захиравии дастаи наврасони то 15-солаи Тоҷикистон ва мутаваҷҷеҳ хоҳем гашт ки аз майдон кӣ гирифта мешавад. аллакай ба майдон ворид гардид муҷовид Шовайсидинов. бозам як футболбози дигар осеб дорад ва ин тағйиротам иҷборӣ аст ва муҷовид Шовайсидинов акнун ба майдон ворид мегардад. дигар дар ҳайати захиравӣ Алидин Турдиев ҳеҷ футболбозеро надорад ва аллакай се футболбоз ба майдон ворид гардиданд. натиҷаи аз ҳама калонтарине ки то ба ҳамин давр мунтахаби то 15-сола Тоҷикистон бо он ғалаба ба даст овардааст. ин ҳисоби 11-0 буд. голро шогирдони Алидин Турдиев заданд ва ҳеҷ голро ба дарвозаи хеш сар надоданд. имконият аст барои футболбозони дастаи Хатлон. новоста ба тамоми талош ва кӯшише ки дошт Тоир Тағоизода натавонист ба тӯб соҳиб бишавад. суръати партов каме баландтар буд. хуршед Убайдуллозода тӯбро аз даст дода маркази майдон. фурсат барои футболбозони Хатлон. онҷо офсайд аст. новоста ба он ки талош намуд Исмоил Ҷабборов то ба тӯб соҳиб бишавад. дар маркази майдон рақобат шадидтар мегардад ва тавонист хуршед Убайдуллозода зебо бозӣ кунад. ҳуҷумро идома медиҳад. зарбаи хуршед аз фосилаи хеле ҳам дур ҷониби дарвоза равон гардид ва тӯб хеле баланд аз дарвоза аз майдон берун шуд.
ҳуҷуми дастаи хатлон айниол тавассути канор идома дорад ва марказ интиқол дода мешавад. Фурсат аст. рафтин ҳуҷум каме кашол ёфт унҷо аз канор. Тоир Тағоизода қарор дорад. Зарба ҷониби дарвоза ва ҳисоб дӯстони азиз 2-1 мегардад. маз тавонист Тоир Тағоизода муаллифи гол бигардад. ду нафаре ки дар қисми дуввуми рақобат ба майдон ворид гардид. яъне Камол Ортиқов иштибоҳ накард ки ин футболбозро ба майдон ворид намуд ва Тоир Тағоизода муаллифи гол мегардад. ҳисоби бозиро тавонист 2-1 ба нафи дастаи хатлон кунад ва бо дар назар дошти он ки дар қисми дуввуми рақобат ҳамлои дастаи то 15 сола кишварам камтар ба чашм мерасад. албатта ин гол хеле муҳим маҳсуб мешавад. партовити Аббос Сандалебов ба канори майдон, вале унҷо ягоне аз футболбозон ба тӯб соҳиб нашуданд. қоидаи бозӣ айниол вайрон гардид. то хотимаи қисми дуввуми рақобат, то хотимаи вақти асосии қисми дуввуми дидор камтар аз 15 дақиқаи дигар боқӣ мемонад ва дар ин дақиқаҳое ки гол ба самара расонидан футболбозони дастаи хатлон бисёрам гӯем вақти мусоид барои онҳо буд, чунки акнун аз як тараф футболбозони дастаи 15 солаи кишвар талошхон кард бештар ба ҳуҷум мегузаранд ва ин мавқеҳои холиро дар хатти дифои шогирдони Алидин Турдиев пайдо месозад. аз ҷиҳати дигар вақт кам мегардад барои футболбозони то 15 солаи кишвар. имконияти навбатӣ, зарба ва гол! ҳисоби бозиро дар зарфи 2 дақиқа 3-1 гардонидан футболбозони 18 солаи дастаи хатлон ва ҳисоби бозӣ айниол 3-1 мегардад. ва инам бошад камтар аз 15 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то хотимаи вақти асосии нимаи дуввуми дидор. ман аллакай гуфтам ки то ба ҳамин давр мунтахаби то 15 солаи Тоҷикистон ҳеҷ мағлубияте надошт. ҳатто як бозиро бо натиҷаи мусовӣ ҳам анҷом надодааст. 7 бозие ки сипарӣ кард мунтахаби то 15 солаи кишвар, ҳамаи дидорҳо бо ғалабаи шогирдони Алидин Турдиев анҷом ёфтанд. вазъияти маъмулӣ айниол бар суди футболбозони 15 солаи кишвар. бар муқобили Қурбон Муродов қоидаи бозӣ вайрон шуда буд ки айниол худи ҷабрдида дар наздикии тӯб қарор дорад ва мо имкон дорем ки партовти намудаи ӯро тамошо бинамоем. Қурбон Муродов, партовтию, имконият ва зарба ҷониби дарвоза ва бозам як зарбаи дигар ва ин фурсатро то андозае бартараф карда тавонистанд бозигарони дастаи хатлон. мавҷи дуюми ҳуҷуми мунтахаби 15 солаи Тоҷикистон ва ин ҳолат бебаро ҷанбаст мегардад. Аксол ҳамлаи дастаи хатлон, партов ба хатти ҳуҷум ба иштибоҳро медиҳад бозигари хатти дифои мунтахаби 15 солаи Тоҷикистон Кабир Салимшоев буд ки дар ҳамин ҳолат дар хатти дифоъ қарор гирифт ва шояд футболбози дастаи хатлон бовар надошт ки ба чунин иштибоҳро медиҳад бозигари мунтахаби Тоҷикистон. Меҳробон Каримов, партовтиё ба ақиб. ҳукмиддин Шомуродов, зарбаи ӯ ба наздикии ҷаримагоҳи хатлон, ин фурсатам бартараф мешавад. акнун метавонанд ба қасди нигоҳ доштани ҳисоб дар идома бозӣ кунанд шогирдони Камол Ортиқов.
футболбози то Аждасулай хатлон Наилё дар замин мехобад ва ин аввалин маротиба дар дидори имрӯза аст ки бозигари дастаи хатлон ба кӯмаки таҷлили духтурон ниёз пайдо мекунад. вале азияти мунтахаби то 15 солаи Тоҷикистон бошад. мо шумо чандин маротиба тамошо кардем ва чунин ҳолатро мушоҳида намудем. дар замин Айниёл Муҳаммад Мирзоев нишаста буд бо сабаби ками мусе бардоштанаш ва акнун ӯ бозам ба по бармехезад ва метавонад ки бозиро идома бидиҳад. фаёз ғулумов Айниёл аз аут метавонад ки тӯбро ба бозӣ ворид бисозад. ҳуҷуми мунтахаби 15 солаи Тоҷикистон Айниёл Сунатулло Азизов партофитиё ба Абдулфатоҳ Худудулзода, вале ин ҳамла бебарор бозам ҷамъбаст мегардад ва бар зами ҳамаин ками осеба мебардорад футболбози дастаи хатлон фаёз ғулумов. тағйирот дар ҳайати дастаи то 18 солаи хатлон. то ба дасти бозигари хатлон расид, ба дасти Исмоил Ҷаборов. Айниёл ба майдон омодагӣ мегирад бари баромадан. Баротов Амин то ҳанӯзам иҷоза намедиҳанд барои Баротов Амин то ба бозӣ ворид бигардад, то он даме ки таваққуф дар бозӣ нагардад. Амин Баротов ба майдон ворид нахоҳад шуд. Айниёл ӯ ҳатто аз минтақаи техникӣ бозам ба нишастҷоҳои футболбозони захиравӣ меравад ва мавқеи худро ихтиёр мекунад. Аббос Сандалебов партофти хелем зебою ба хати ҳамла аз канор Қурбон Муродов ба тӯб соҳиб мегардад ва Абдулфатоҳ Худудулзода пештар аз ӯ. Қурбон Муродов тӯбро аз даст дод. дифогарони дастаи наврасони то 18 солаи хатлон хелем зебо бозӣ кардан дар ҳамин ҳолат ва ин ҳолатро рафт карданд. ҳуҷуми дастаи хатлон тавассути канор метавонанд ба ҳуҷум гузаранд. шогирдони Камол Ортиқов валакай қоидаи бозӣ вайрон шудааст. он ҷо як футболбози дигари дастаи хатлон Айниёл дар замин хобидааст. инам бошад Тоҳир Баротов аст ки қаблан муқобили ӯ дар маркази майдон қоидаи бозӣ вайрон шуда буд ва каме ҳамдигар нофаҳмӣ ва низову хатхашан дар мобайни футболбозони Наврас ба миён омад ва доираи иштирокчиён ҳарчи васеътар мегардад. довар Наврӯз Воидов ишора дорад ки бояд тартибу низом риоя карда шавад. дар доираи ин давр албатта се бозии дигар аллакай паси сар гардиданд. Истиқлол тавонист бо ҳисоби 4-1 бар дастаи Орзу ғалабаи худро ба даст орад. хуб ҳамчунин Паншер бошад бо ҳисоби 11-3 шикаст хурд. дар бозии даври нуҳум дастаи маҳорати ҷумҳуриявӣ мактаби маҳорати ҷумҳуриявии олии варзишӣ бошад шикаст хурд бо ҳисоби калони 3-8.
و با کمکی دختران اینیول نیوز پیدا میکند بازیگری دسته خاتلون. گفتیم که این تویر باروتوف است، اینیول در زمین خوابیده است. البته این ایسته که در رفت بازی اینیول به چشم میرسد، دو ورون را بین بعد خواهد گرفت و پس از انجام یافتن وقت اساسی اون رو جبران میکند و با وقت اساسی چند دقیقه رو زم خواهد کرد. در اخرام توقفات در قسمت دوم رقابت خیلی هم زیاد به چشم میرسیدند و همین خاطر از احتمال دور نیست که حداقل 4 دقیقه رو زم کند. تویر باروتوف از میدان بیرون می شود. البته او را می باید که به میدان دیگر بار برگردد، چون که دیگر امکانی تغییر دادن فوتبالباز را ندارد. کمال ارتیقوف معذرت، یک فوتبالباز دیگر را می تواند به میدان وارد بگرداند. قبلا همین باروتوف می توانست به میدان وارد بشود، ولی پس اون باز هم اندیشه خود را دیگر کرد کمال ارتیقوف و اشاره کرد تو امین باروتوف با قطار فوتبالبازان ذخیروی برگردد. مهربان کریموف پرتوفتیو با کنار، توسط کنار چپ میتوانند فوتبالبازان دسته تو 15 ساله کشور اینیول با هجوم خویش گذارند. پرتوف به خط هجوم به نتیجه خاتمه مییابد. این حالت رو رفع کرده توانست محمد میرزایف. بازم توسط کنار هجوم دسته نورسان تاجیکستان با چشم میرسد، ولی از کنار خیلی زیبا بازی کرد بازیگر نورسی دسته خاتلون و نگذاشت تو با هجوم گذارد. اونجا به نظرم سلیم شویف کبیر بود. ارسال نوبتی بعد داخل جریمه گل به نتیجه خاتمه مییابد. هجوم دسته تو 15 ساله کشور قطع میگردد، چون که قاعده بازی را ویران کرد رحمتزاده. ضربه شکوروفی بودولو به نزدیکی جریمه گوی منتخب تو 15 ساله تاجیکستان. با سندلیبوف خیلی هم زیبا بازی کرد در مرکز میدان. پرتوفتیو با خطی هجوم، ولی نولت رو صفی الله نظرزاده برطرف کرده توانست. در فرصتی اخیر نولت رفع شد و در حالت نوبازی قرار میگیرد دانیال فوتبالبازی دسته خاتلون، وگرنه یک حمله عکس الحمله خوفناک به چشم رسیده بود. فوتبالبازان خاتلون میتوانستند با کنترل هجومی خویش بگذرند. سنتالله عزیزوف، سنتالله دو نفر را پس سر گذاشت. پرتوفتیو بعد داخل جریمه گل، ضربه جانب دروازه عبدالفتاح خدایدولزاده بود که میخواست ضربه بزند قوی تر جانب دروازه، ولی ضربه زده بهترین نشانزن مسابقه روی ابریشم که ماه اپریل در کشور جمهوری مردمی چین برگزار شده بود از پهلو دروازه از میدان بیرون شد. تو بعد است بازیگر منتخب تا 15 ساله کشور برمیخورد و این باشد در آخر رقابت، در آخر وقت اساسی. البته پرتوف میگردد و از کنار جریمه گو امکانیت است، نخست به جریمه گو وارد بگردد. پس هم حمله را ادامه بخشد فوتبالباز دسته خاتلون. اشاره دارند بازیگران خاتلون که تو بار خیر به پای فوتبالباز منتخب تا 15 ساله تاجیکستان رسید از میدان بیرون شد، یعنی ضربه کنجی را طلب دارند، ولی دوور قرار دیگر دارد و منتخب 15 ساله تاجیکستان به هجوم خویش میگذارد. پرتوف
ба канор қоидабозӣ вайрон шудааст ва бозам як корти зарди дигар нишон дода мешавад ба бозигари дастаи хатлон. Ба назарам ин навбат корти зард ба муҳаммад мирзоев нишон дода шуд. футболбозе ки таҳти рақами 18 айни ҳол бозӣ карда истодааст. вазъияти маъмулӣ ба нафи футболбозони Навраси Тоҷикистон. дақиқтараш гӯем ба нафи бозигарони то 15 солаи кишвар. ирсол ба дохили ҷарима гол меҳрубон Каримов мехост зарба бизанад, вале ба ин чиз мушарраф нагардид ва футболбозони дастаи хатлон ин ҳолатро рафт карда тавонистанд. ҳукмиддин Шомуродов аз автобро ба бозӣ ворид кард. меҳрубон Каримов, партофти меҳрубон ба марказ. Кабир Салимшоев ба канор ирсол менамояд. ҳамла идома дорад. қоидаи бозӣ вайрон гардид. дарҳол тӯб ба бозӣ ворид карда мешавад. Аббос Андалебов, партофти Аббос Андалебов ба ҷониби меҳрубон ба ҷониби Қурбонмуродов буд, вале тӯб то ба он расид. имконияти навбатӣ ба футболбозони барои футболбозони то 15 солаи Тоҷикистон, вале бозам Шукуров Ибодулло тавонист ин фурсатро рафт бисудад. яке аз қармонҳои асосии дастаи хатлон дар дидори имрӯза дарвозабон Шукуров Ибодулло аст, бидуни шаку шубҳа ва муболиға, чунки худи як пеналти бартараф кардан ю тасдиқи воқеи ҳамин гуфтаҳо буда метавонад. ғайр аз ин ӯ тавонист бозам чанд сейви дигарро иҷро кунад. аллакай рӯ шуд ба қасди нигоҳ доштани ҳисоби бозӣ. рақобат бурда истодан футболбозони Навраси Хатлон ва дӯстони азиз бозӣ анҷом меёбад бо ҳисоби 3-1 дастаи наврасони то 18 солаи Хатлон бар мунтахаби то 15 солаи Тоҷикистон ғалаба ба даст овард. бозии зеборо дар нимаи аввали рақобат футболбозони то 15 солаи кишвар нишон доданд, вале дар қисми дуввуми дидор Хатлон имкониятҳои хуби голзание ки ба миён овард тавонист онро истифода кунад ва бо ҳисоби 3-1 шогирдони Камол Ортиқов ғалабаи худро ба даст оварданд. ин бозии ҷамъбастии марҳилаи аввали чемпионати Тоҷикистон байни наврасони синашон то 18 сола буд ки дар он ду дастаи беҳтарини байни наврасон ба майдон ворид гардиданд. албатта дастаи наврасони то 18 солаи Хатлон ва мунтахаби то 15 солаи кишвар пас аз ин ғалаба дастаи то 18 солаи Хатлон шумораи имтиёзҳои худро бо дастаи то 15 солаи Тоҷикистон баробар карда акнун ҳарду мунтахаб дар ҳисоби хеш 21 имтиёзӣ доранд. марҳилаи дуввуми чемпионати Тоҷикистон байни наврасони синашон то 18 сола аз 10 июл шурӯъ хоҳад гашт. аммо шуморо бозиҳои ҷолибтарин албатта ки дар марҳилаи дуввуми чемпионат мунтазиранд. футболро бо шумо аз шаҳри Бухтар аз варзишгоҳи пахтакори шаҳри Душанбе Гулрӯз Худоназарзода тамошо кард. то гузоришҳои минбаъда хайр. худо ёру мададгори якояк шумо бошад.